Салому алейкум дӯстони азиз, паплинои новинка омадаги либоси 50 беҳад матрас мулоима хушрӯ нархи обтоишай се намуд гил омадаги ҳар сеш 5 ранг дора. Як либоси 50 дастсафка ба ҳама ҷора дора. Яъне води қадуси рангош тамошо мекунем. Ин гилш 5 ранг дора, ҷигарӣ дора, сабз дора, малини сфед дора, коричневый дора ва сиёҳ дора. Дигари гилш гарчишни дора, сабз дора, коричневый дора, ҷигарӣ дора ва сиёҳ дора. Як гили дигариш боша ҷигарӣ дора, ин хеле сабз дора, гарчишне, сиёҳ ва малини свет. дӯстон лайк подписатсияро фаромӯш накунед, лайка дастгирӣ кунед то дигаро бинанд видеои ояндара. Ҳар рӯз моделҳои новинкаро партофтестем. Подписатсия кардан фаромӯш накунед. Дастсафка ба ҳама ҷора дорем.